ба духтарони донишгоҳи тиҷорат ваъда шудааст, ки дар сурати бо таҳсили хуб рафтори намунавӣ хатм кардани донишгоҳ ин муассисаи таълимӣ дар оиладоршавии онҳо кӯмак мекунад. Раҳбарияти донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон мегӯянд, ин ташвиқ сирф ба хотири ҷалби духтарон ба таҳсил, ҷилавгирӣ аз тарки хониш кардани духтарҳо бо сабабҳои издивоҷ ва боло бурдани шумори мутахассисони дипломдор дар миёни духтарҳо карда мешавад. Ҳамидуллохон Фақиров, раиси донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон, бо чунин як даъват дар маъракаи бахшида ба рӯзи 1 сентябр рӯзи дониш ва ба муҳассилони ин муассиса муроҷиат кард. Вай гуфт, дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон бисёр ҳолатҳое мешавад, ки духтарҳои болаёқату рӯшанфикр танҳо ба хотири барномаи зиндагиашон таҳсилро нотамом ё канор гузошта аз пай оиладоршавӣ мешаванд ва дар натиҷа Тоҷикистон як мутахассиси кории худро аз даст медиҳад. Дар як суҳбат бо Радиои Озодӣ рӯзи 4 сентябр Ҳамидуллохон Фақиров гуфт, ки дар маҷмӯъ ин донишгоҳ барои ҳавасмандсозии донишҷӯён аз тадбирҳои мухталиф кор мегирад. Дар миёни пурӯҷаҳои ҳавасмандкунандаи донишҷӯён ба таҳсил ширкат дар озмонҳо, пешниҳоди идомаи таҳсилу кор дар хориҷа ва кор дар созмонҳои бонуфуз мебошанд. Аммо ба таъкиди ректори донишгоҳ, бори аввал аст, ки ба духтарони донишҷӯ ваъда мешавад, ки дар сурати таҳсили хуб донишгоҳ омода аст, ҳатто дар арӯсии баъдии онҳо саҳмгузор мешавад. Фақиров гуфт, агар ду ҷавони муҳассили ҳамин донишгоҳ барои барпо кардани оила омода шуданд, донишгоҳ дар ташкили арӯсии онҳо ҳам мусоидат мекунад. ҳозир ман таъкид кардам, ки ҳатман хуб аъло хондан бошад. Яъне ки мо тавонем нишон диҳем, ки инҳо намуна ҳастанд. дар ҳоле ки пешниҳоди ғайримуқаррарии ректори донишгоҳи тиҷоратро бархе бо шубҳа ва бархе бо тамасхур қабул карданд, бархе донишҷӯ духтарони ин муассиса баръакс аз мантиқӣ будани чунин як ташаббус пуштибонӣ карданд. Мариям Давлатова, ҷомеашиноси тоҷик, пешниҳоди раҳбарияти донишгоҳи тиҷоратро ба донишҷӯ духтарон як ваъдаи сирф тоҷикона ном бурд ва аммо гуфт, агар беҳтар мебуд, боз ҳам дар баробари ин роҳҳои дигари ҳавасмандгардонии духтарон, аз ҷумла идомаи таҳсил дар аспирантураро роҳандозӣ кунанд. خوندن خودش خیلی خراجات کلان اویله وریانت های دیگر هم در برش می بود، البته بازم بهتر میشد، ولی خودی همینم یک توزگی است، یک پیشنهادی توزه است. نمیدونم شما چی حس کردید، ولی من یک مهربانی پدرانه حس کردم که در توی خدمت میکنم. بعدن میگن که یک چیز صرف توجیکانه است در هر صورت. Мариям Давлатова мегӯяд, ҳоло бозори издивоҷ дар шаҳру деҳот шартҳои худро дорад ва бо он ки солҳои ахир бозори духтарони таҳсилдида гармтар шудааст, аммо ҳанӯз ҳам ҳолатҳое дида мешавад, ки духтари таҳсилкарда ба хотири он ки барои таҳсил дар донишгоҳ аз ҳамсолонаш хафо мондааст, дар пайи пайдо кардани шавҳар мушкилӣ мекашад.